Меша як кӯдак Саидам хамерои кӯчада гиргайса гиргайса боло поён ям милисаро мебина, мега: «Салом алейкум, аки милиса, чӯ фуражкаҳои шумо инҷаш кокарда дору бо пешонитон я бандай?» Гуфта: «Чӣ ном дорӣ?» Гуфта: «Ман Саид». Навор сохта шудагай бо дастгирии сайти 1xb. Дар инҷа коэффисиентҳои зиёд ва бонусҳои гуногуна меёбем, ки ссылкаш дар комментария. Ҳамчунин, агар бо промокоди Ёвонӣ шумо регистратсия кунед, барои пардохти аввалинтон 6500 рубл бонус медиҳанд. Як қиссаи навбатӣ пешниҳод мекунем барои биродарои Шермаҳмадҷони Ёвонӣ. Саид саҳар рӯз меша як кӯдак Саидам хамерои кӯчада гиргайса гиргайса боло поён ям милисаро мебина, мега: «Салом алейкум, аки милиса, чӯ фуражкаҳои шумо инҷаш кокарда дору бо пешонитон я бандай?» Гуфта: «Чӣ ном дорӣ?» Гуфта: «Ман Саид ном дорам, Саид». Оҳо, и банда, гуфта, вақте ки мо преступникҳоро сир мекунем, и банда ки тим наҳмоқти мекашем, ки фуражка напарайса. Ҳа, бо ма хиёле кардам, Саид мега, ма хиёле кардам, ки шумо милисаҳоро ҳаматон минуҳотон пластмассия. Милиса гизили меша, кӯдака мегира, адел меёра. И кӯдак ай сикли кӯдакҳои баъд беспантови ягон минут хав намекуна, аделам хеле мекуна. Милисаҳо безор мешаванд, гуфтани баратана срочно хоншон рӯй кардада ку ноболиғ кӯдак. Такси файрон мекунанд, таксиста предупреждать мекунанд, ки кӯдак бисёр кӯдаки ахмақа, ҳушёр шав. Саид дар қифаи мошина хишта рафта эса гойса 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 гойса. Сени таксист мега: «Агар ма очам фил мешид, отам очам фили мода мешид, отам фили нар мешид, ма чӣ мешидум?» Гуфта: «Филбача мешидӣ». Агар очам палангча мешид, отам паланг мешид, ма чӣ мешидам? Гуфта: «Палангбача мешидӣ». Хулоса, ҳамин саволборон гуфта, такси заиба шуда гуфта: «Агар очат проститутка мешид, отат пидараз мешид, ту чӣ мешидӣ?» Саидям механда, мега, ки таксист мешидум, таксист.